салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. США имрӯз США главни чӣ хел гуфта будем спонсори террористо, создатели террористо и бели дом аст. Точка. 26 миллиард доллар барои Израил пул ҷудо кард. Бо ваъда дод ки то охир ҳафтара 218 ракетаи дигар. Як муадда. Дӯстони азиз. Ба гуфтаи США и Европа бояд 37,000 мардуми ғазабегино бояд нобуд карда кунад. Как будто 37,000 армия дошта. Агар 37,000 армия медошт, давно отдельные государства буданд, конституцияшон доштанд, ё озодона зиндагӣ мекарданд. Ин мебуромаданд оғонда гап мезананд. Чӣ хеле ки ҳафтаи гузашта намонданд дар он гап зананд. Политикои ғазара. США гуфт ки во давлат надоранд, миллат надоранд, иҷозат нест. Ба фармони США Израил дар як удар ёки главни бели дом президенти Америка ман дар назар дорам, гудакура лаънатӣ террорист ҳисоб кард. ура кришаш рафтагия 18 гудак, 8 зане ки ай 60 боло, 3 марде ки ай 70 боло. дар байни 2 соат нагузашта борома гуфт ки 100 чанд террориста Израил нобуд кард. бале, ҳама хаб аст. ҳама. Президенти Турсия фақат гап задан метавонад, маҷлисаш ҳичи намеяд. дисимада видео аст, ҳамватанони азиз, чӣ хел помощ именно США дуруни дайрода мепартояд, мардум чӣ хел ғарқ шудесанд, чӣ хел издеваться кардесанд. ҳамаша мебурем нишон медиҳем. эфиромона сар мекунем, кӯшиш мекунем ранги аввалаи ҳафта 2 бор эфирои мо дигари хеле мезгарад. ҳақорат умуман дар эфир дига намебинем. дар 8 моҳи охир Израил доход именно аз внутренний орган 16 миллиард доллар доход оварда. 16 миллиард доллар. ки ёд дорад ки як моҳ пеш президенти Российской Федерация хамшабзон аявал против терроризм буд и тозира бороться будеса. гуфт ки мардуми ғазара бенаркос чок накунед. бисёриёт нафаҳмидед. именно барои внутренний органи мардуми ғаза гап зад. барои чӣ имрӯз одамое ки мегӯянд ки мо озодӣ мехоҳем, бояд ҳар як шаҳрванд бояд бибура мининиша гап занад. ман именно кабири крисра дар назар дорам. чӣ ба намебурад гап занад? чӣ ба? ба гуфтаи он именно дар ғаза 18,000 нодуруғ мегӯяд. аввал дурӯғ мегуфт, аввал дастгирӣ мекард США-ра, Европара и дастгирӣ мекунад. аввал против мусулмон бороться мебурд и бороться бурдеса. Башар Асад ҳақиқата буромад гап зад. ба он нагуфт дурӯғ нагӯ. ай 2 миллион зиёд Америка нобуд кард, мардуми бегуноҳи мара гуфт. яке шумо мегӯед ки ай 400,000 зиёд, ай 45,000 зиёд мардуми ғазара просто так нобуд карданд. просто так ҳар рӯз чо кардесанд. внутренний орган шуда асри 21 ин айб аст.
буроварда савдо кардисан. аммо одамое ки дастгирӣ мекунем чуморо, ман дар назар дорам иқболи чумов, Ҳусейн Ашури чумошника. аз худо битарсем. дар назди худо чӣ ҷавоб метиҳед шумо? Чӣ ба як бор намебуранд гап зананд? Чӣ ба